оиди соҳаи тиб муҳтарам ҷаноби олӣ пешвои миллат чунин иброз доштанд ки пеш аз ҳама бояд кӯмаки аввалияи тиббии санитарӣ ба тамоми аҳолии кишвар бояд ройгон бошад. Барои ин бояд аз тарафи давлат маводҳои доруворие ки барои расондан ба шаҳрвандон оиди кӯмаки ёрии аввалии тиббӣ дар кор мебошад бояд таъмин гардад. Инчунин дар паём оиди мушоират бо беморон аслан қайд шуда гузашт. Барои чӣ? Зеро ки дар халқ мегӯянд ки сухан ҳам даво асту ҳам заҳр мебошад. мо кормандони соҳаи тандурустии шаҳри Ҳисор ҷаноби олиро бовар мекунонем ки тамоми дар гуфтаҳое ки он кас дар паём қайд карда гузаштанд ҳамашро ба таври зарурӣ дар сатҳи баланд гузошта корбарӣ менамоем ва ба халқи худ хизмати беғаразонаи худро мерасонем. мо дастаҷамона кормандони ҷамоати деҳоти Дурбат паёмро тамошо карда, хоб тамоми муассисаҳои ҷамоати деҳоти Дурбат, корхонаҳо, ташкилотро тамошо карда, чиқдре ки дар паём ҷаноби олӣ гуфта гузаштанд, соли 2019 соли 2021 тозагии маҳал, ободонии маҳал гуфта гузаштанд. мо ин дастуру супоришҳои ҷаноби олиро сармашқ кори худ карда кӯшиш мекунем ки ватани азизамонро гулгулшуфон карда маҳалу деҳоти худро пурра ба тозагӣ ба шанбегиҳои сарҷамона гузаронем. хурсандӣ бахш аст ки барои солҳои 2019-2021 эълон гардидани соли рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ дар 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор таи солҳои 2018-2028 моро водор мекунад ки мо занон ва модарон дар амалигардонии Қонуниҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзиму анъана ва ҷашну маросимҳо, масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд, омода намудани ҷавондухтарон ва ба оиладорӣ, омӯзонидани сарфаю сариштакорӣ ҳиссаи босазои худро гузорем.